Та съемкача кунем. Ресторани Қасри Арбоб. Салому алейкум ба ҳама подписчикони канали Сайёҳ Тиҷи. Мо ҳозир дар тарабхонаи шаҳри Хуҷанд дар назди Қасри Арбоб. ҳозир шуморо аз тарабхонаи зебои Қасри Арбоб ошно месозем. бо мо бошед. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. зебогиро бинед, чӣ хел зебо. ресторани Қасри Арбоб. на самом деле беҳтарини тарабхонаи аҷоибот хушрӯ. тоза, озода, калон, васеъ, бениҳоят дилписанд аст. худо хоҳад ман тӯй кунам, ҳатман ана ҳаминҷа тӯй мекунам иншоллоҳ. арӯс ма аги ҷойда боша мегирам ва ҳаминҷа меом тӯй мекунам. бениҳоят ҷои хуб, дилфорам.